ба диққати бонувон ва занҳои хонашин. Командаи Фаберлик Либос ТВ шахсоне ки бекор ҳастанду дар хона нишастаанд ба кори доимии сердаромад талқин мекунад. марҳамат, кадоме ки мехоҳед имрӯз кора сар кунед, марҳамат ба ҳамин номаҳои дар зери экран буда занг занед. беҳад ёрдами нағз расонда метавонем ва касоне ки бо мо ҳамкорӣ карданд ба муваффақиятҳои баланд рафта расиданд. роли ки оянда занҳои муваффақро ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел аз нол сар карда ҳозир ба маошҳои баланд расиданд ва аз кори кардаи худ беҳад розӣ ҳастанд. шумо ҳам метавонед ки ба онҳо ҳамроҳ шуда корро омӯзед. марҳамат, ба ҳамин рақамҳо занг занед ва пешравӣ кунед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз барои шумо папленои дубайский сангдор сангшон камтарай, оптови нақшон 60 сомон. ҳама сангошро нишон метавонам. сангш камтар задагия 60 сомон. корина ҳамё бесангош 80 сомон буданд. без сангош имсол сангдорош 60 сомон оптови. ина марҳамат кадомиро дар кор мешавад, нахе скриншот мекунед, мепартоем. мо дастафка тамоми шаҳрҳои Россия дорем. якм сорти папленои дубайский. чиқар дидестен? беҳад арзон шудагия. шумо метавонед ки ба ҳамин номере ки дар поёнанд ҳамида скриншот карда партоед маъқулотон. ҳамаи маркаш ҳаст, чизои нағз гарантия қатъӣ ҳаст. димсорт мо димсортоша сёмка намекунем, барое ки клиенти мо важное клиент, барои клиент нагреза мо димсорт намекунем сёмка. ина марҳамат, скриншот карда фақат шумо мепартоед. папленои дубайский пештар бигирам. тозаҳош марҳамат бигирем. 60 сомон ҳамагӣ 60 сомонда шумо харид мекунед. ҳамин чизоро соҳиб мешавед. иҷода ҳаст агуназош шумода якта нишон метавон. кадом шумо ира сразу чӣ карда наметавонед. ё хай номашон ҳамаш обши ягай. номашон ҳамаш папленои дубайский тозаш гарантидор. инаи пори набуд. ҳамин инаи пори набуд 80 сомон без сангаш буд. ҳозир 60 сомон санг задаги тайё. фақат шумо чизои маъқултон аст, скриншот мекунед, мепартоед. чизе ки амҷа дидестен 1 сол пеш беҳад қимат будан. ина сияҳаш, ина иш хел рафтан мегирам. ҳамаи маркаҳо пака ҳозира шуда ҳастанд. ина бо як бор дига ман нишон метавонам. иҷода чи беҳад бисёрай уста мегирам ки шумо культурно бубинем. инҷам ҳастай, таждам ҳастай, тордам ҳаст. таҳда бо хай расветка бисёрай. кадомида ки дар кор мешавад бо шумода нишон дода метавонем. чиле сурат мекунем ки шумода партоем бибинем суратошон қатӣ. ана иҷодам ҳастанд. хай серсангаш камтар қимат аҷа. ҳозир ман ҳамин 60 сомонро фақат шумода нишон додасам. 60 сомон. ина гули новинка 60 сомон. неголшам ҳастай. неголам ҳаст. бароям фақат шумо чӣ кор мекунед? як скриншот карда мепартоед. тамом. ин тарафам тамом кардам. ҷахай чиё бисёрам. ина бинед 60 сомон. ё сангзадагиш порина 100 сомон будан. беҳад зур. чизе ки партистестамтон ҳама дубайский тозашай. гарантия қатъӣ тозаш 60 сомон. шан қайки ман шумо да партон
مرحمت بینید. اشکالی که من نشان دادم شما دا شما میتونید که فقط اسکرین شات کنید پارتین فقط برای دستافکا پروست نرخ نبسین برای نرخ ما 20 بار 30 بار گپ میزنم شما اینو ببینید چیزایی که درک کنید اسکرین شات میکنید میپارتین باقی سربلند آباد بشین ویدیوهای آینده ما رو هم تماشا کنید خداحافظ